сатҳи оби дарёи Сир паст гардидааст. Ин вазъият чанд моҳ инҷониб идома дорад. Паст будани оби дарёи Сир боиси намоён гардидани зериоб гардидааст. Ин ҳолатро ба захираи об дар обанбор рабт медиҳанд. ҳоло аз рӯи таҳлили мутахассисони соҳа сарфаи об дар обанбори нерӯгоҳи барқии оби Қайроққум 80 кубометр дар як сонияро ташкил медиҳад. Ин ҳолатро мутахассисон барои захира кардани об дар обанбор алоқаманд мекунанд, зеро шурӯъ аз сани 1 октябр баробари паст шудани талаботи об ба заминҳои кишоварзӣ барои захираи он пардохтанд, то дар фасли сармо мушкиле пеш наояд. ҳама сола баъд аз ба итмом расидани худи давраи обёрии заминҳои кишоварзӣ, яъне вегетатсия, сатҳи обанбори нерӯгоҳи барқи оби Қайроққум, яъне баҳри тоҷик паст мегардад ва вобаста ба захира намудани миқдори оби зарурӣ барои фасли зимистон, то ин ки агрегатҳо ба пуррагӣ фаъолият намоянд, ҳозир марҳилаи захира намудани об дар худи баҳри тоҷик, яъне обанбори нерӯгоҳи барқи оби Қайроққум рафта истодааст. ҳоло мавсими захираи об ба обанбори нерӯгоҳи барқии оби Қайроққум аст. маҳз аз ҳамин ҳисоб сатҳи оби дарёи Сир нисбатан паст мебошад. воридоти об ба обанбор бошад дар як сония 424 кубометрро ташкил медиҳад. сарфаи об дар як сония 80 кубометр аст. боқимонда обро барои бемушкилӣ сипарӣ кардани фасли зимистон захира менамоянд. ҳоло то моҳи декабр вазъи оби дарёи Сир чунин боқӣ мемонад, зеро захира дар обанбор аз рӯи пешгӯӣ ва таҳлили мутахассисони соҳаи энергетика то охири сол идома мекунад. дар моҳҳои оянда бояд ки то охири сол аллакай захира шавад ва ин барои кори мӯътадили худи ҳамаи агрегатҳо манфиати мусбит мерасонад. захира намудани оби нерӯгоҳи барқии оби Қайроққум барои фасли зимистон яке аз корҳои муҳим ба ҳисоб меравад. омодагии агрегатҳо барои гузарондани фасли сармо масъалаи муҳими дигар аст. имрӯз аз 6 агрегат танҳо як ададаш фаъолият мекунад. як адади дигарашро мутахассисон таҷдид доранд. боқимондаҳояш бинобар захира кардани об фаъолият намекунанд. дар ҳолати кори як агрегат боди нерӯгоҳ 10 мегаватт, сарфи об 80 куб, сатҳи боло 344.00. дар бори кори нерӯгоҳ камбудӣ нест, сардори басти нерӯгоҳ маълум. мутахассисони нерӯгоҳи барқии оби Қайроққум барои гузарондани фасли сармо омодагии ҳаматарафа мебинанд, зеро дар соҳили чап ва рости обанбор соҳил мустаҳкамкунӣ бо маром ҷараён дорад. ин кор ба хотири пешгирии обхезӣ дар атрофи нерӯгоҳ ва мустаҳкам намудани атрофи ин обанбор пешбинӣ гардидааст. ҳадаф бидуни мушкилӣ ва муаммо гузарондани фасли зимистон ва таъмин намудани аҳолӣ бо барқ аст. ҳамчунин таъмир намудани трансформаторҳои нерӯгоҳ пурра ба анҷом расонида шудааст, ки он низ барои бехатар истеҳсол намудани барқ дар фасли сармо мусоидат мекунад. гузарондани ташхиси тепловизионӣ, ҳамаи таҷҳизотҳои барқӣ, ин ҳам гидроагрегатҳо, худи таҷҳизотҳои барқии шиддаташ 220 киловолт, 110 киловолт ва инчунин саривақт захира намудани миқдори зарурии равғани трансформаторӣ ва инчунин саривақт захира намудани миқдори зарурии равғани турбинӣ иҷро карда шудааст ва худи нерӯгоҳ ҳозир барои гузарондани фасли зимистон ба пуррагӣ омода мебошад. нерӯгоҳи барқии оби Қайроққум давоми шабонарӯзи охир 11 миллиарду 926 ҳазор киловаттсоат барқ истеҳсол намуд. истеҳсоли барқ дар ин рӯзҳо танҳо тариқи як агрегат ба роҳ монда шудааст, зеро агрегатҳои дигар дар реҷаи захиравӣ қарор доранд, ки он бо мақсади пур намудани оби обанбор мебошад. то оғози фасли зимистон мебояд дар обанбор 347,150 сантиметр дар муқоиса бо сатҳи баҳри Балтика об захира карда шавад. ҳоло захираи об 334,96 сантиметрро ташкил медиҳад. зурши Мафтуна Шукурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.